салому алейкум бародаро. Ина имрӯз 4 апрели 2025 стадиони Зиракӣ. имрӯз худо хоҳад якум рӯзи наврӯзии футболае дар деҳаи мо. 16 команда дар ин наврӯзӣ иштирок мекунанд. худо хоҳад беҳтарин наврӯзӣ мешавад барои бародарора. ина бинен чӣ хел алафи хушрӯ кардагиаст стадион. беҳтаринай беҳтарин. ягон ҷош камтар аз ҳисоби беоб мондагӣ шо ки уҷо ҷоеш ки одамо бисёр фир мегарданд. ҳамин ҳисоб камтар алафш тунуктар шуда. не ки беҳтаринай. ҳамешаам гуфти гапҳо ҷононай. хатошон ҳамаш кашидагӣ, ҳамаш тайёрай. баъди ягон 1 соат 2 соат пас худо хоҳад бозиҳо сар мешаванд иншоаллоҳ. панотон ба худо.